ассалому алайкум бародарои ҷон, созини хубем. бахшиш ки дастройкаем камтар овоз мешавад. ва бародарои ҷон, моҳи шарифи рамазон як бор дигар муборак боша. ва гуфтаниам бародарои ҷон ки якдонаги лайка меҷахем пешравии канали мо хуб шавад. ва бародарои ҷони азиз, курси имрӯзаи мо боло рафтай ҳозир ба ҳамат нишон метам ва подписатсияро фаромӯш намекунем. ҳатман бародарои ҷон, курси ҳамаи банкҳои чихеле ки мебинем, бонки миллии тоҷикистон 1000 рубл 158 сомон, бонки эсхата 1000 рубл 157 сомон, аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 142 сомон, алифбонк 1000 рубл 157 сомон, суптаминбонк 1000 рубл 125 сомон, ҳумо 1000 рубл 149 сомон, равҳидбонк 1000 рубл 157 сомон, бонки байналмилалии тоҷикистон 1000 рубл 145 сомон, Каскомербонк 1000 рубл 135 сомон. бародарои азиз, фаромӯш намекунем лайк, подписатра. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша. боқӣ сарбаланду обод бошем.